Кишаиши полоски аз Faberlic барои тоза кардани точкаҳои сиёҳ, нуқтаҳои сиёҳи болои бинӣ ва аз озод кардани пӯст аз равғанҳои нодаркора. Артикулаш 0438. Дар як қутичааш 4 дона мавҷуд аст. Як донаашро гирифта ҷудо мекунед, болои биниро бо об тар мекунед ки нам бошад. Сипас як донаашро дар болои бинӣ мечаспонед ва 2-3 дақиқа бо дастонатон дошта меистед ки он сахт часпида гирад. 15 дақиқа бояд ки ин дар ҳамин ҳолат истад. Баъд аз 15 дақиқа чӣ хел ки дар видео нишон дода шудааст, оҳиста оҳиста онро ҷудо мекунед.